ассалому алейкум дӯстони азиз, созия назарин саломатиё хубай духтарако як нуқтаи савдора имрӯз ман шумода тавсия метим. Ҳамқа куртои фасон бисёр дорам, болопӯшои новинка доран, баъд махсус куртои джинс дорам. Бисёре хоҳиш карда буданд ки навор гирен ки куртаи джинс боша. Марҳамат биёен бозори Корвон, тарафи Пажарка, панҷум дарвоза, дасти рост духтарако 101 магазин. Ина суроғашон метавонед бо худшон данависен, рақамҳои ватсапшон ҳаст дар рӯи экран, доставка доранд. Нигоҳ кунед чихел интихоби зиёдаи дариҷа, ҳама намуд абая, болопӯш, чизе ки хоҳен ҳаста. Ина двойкоҳо ҳастанд, куртои джинс, двойкои джинс. Аз ин тараф нигоҳ кунед чихел куртои фасони джинсовка ҳастай. Размеро ҳамаш ҳаст, тоза бори туркиян духтарако. Марҳамат касе куртаи джинс гирифтанӣ буд турецки тозаш. Анами бо бренди Гадензай. Анами нуқтаи савдо ҳатман биёед. Нигоҳ кунед чихел модел бисёрай. Агар дар навор бо хушрӯ надида бошед. Ассалому алейкум ҳамватанони азиз. Ман Юсупова Ситора, элитни директори компания Фаберлик, оиладор соҳиби 3 фарзанд. Айни ҳол худро яке аз беҳтарин хушбахттарин зани тоҷик мешуморам. Ман 2 сол пеш дар компания Фаберлик кор ва фаъолиятро оғоз кардам. соҳиби хона ва мошини дилхоҳ шудам. Имрӯз бошад кору ройгон ба ҳар як зани тоҷик меомӯзонам. Кадоме ки дар командаи ман муваффақ мешавад ва ба қуллаҳои баланд мерасад, аз номи ман тӯҳфаҳои қиматбаҳо дода мешавад. Ман дар компания Фаберлик дар муддати 2 сол зиёда аз 6 чек ба даст овардам ва соҳиби бисёр ифтихорномаҳо шудам. Барои дар ин компания муваффақ шудан маълумоти олӣ лозим нест. Забони русиram донистан шарт нест, занои меҳрубон. Марҳамат, кадоме ки хоҳиши кор кардан дорад, дар ватсапи ман нависен, якҷоя кор мекунем ва муваффақ мешавем. Прямо пришла на сцену. И сейчас я вас приглашаю наставника, у которого такие классные люди. Ситора Юсупова, пожалуйста, встречайте. Бриллиантовый директор компании. Пас шумо нависен шуна, сурат мепартоян, интихоб кунен. Джинсотон чанд сомон? 500 сомон духтарако. Нигоҳ кунед чихел джинсои фасон, размеро ҳамаш ҳастай, модело беҳад зиёдай. Доставка доранд. Доставка Россия ҳам дорен? Доставка Россия ҳам доранд духтарако. Медонам ки бисёриҳо мепурсиданд ки Русия доставка боша. Пас анами рақамода нависен, доставка доранд. Нигоҳ кунед чихел фасонай. Баъд анахи болопӯшои Дубай доранд. Ино двойкаян? Ана двойкои тройка будян духтарако. Бори Дубай беҳад фасон. Ино чандан? 650 сомон тройка духтарако. хушругиша бинен охи. Тоза бори Дубай якм сорт. Размеро ҳастайна. Чи модели дар корайтона? Чи тавре гуфтум, агар наворда хушрӯ надида бошен духтаро, нависен, сурат мепартоян, интихоб кунен. Инаям 500 двойкаи джинс духтаро. нигоҳ кунед чихел моделакои фасон. Иам бренди Гадензай. качествои люкс дора. Мана турецки тоза. Нархшон 500 сомон. Размеро ҳастай. Ана ино турецкиам болопӯшо. Ино чанд сом? 650 сомон. Вишивка доранд духтарако. Ина оригинало. Ино двойка будян куртоошон катияи духтарако. нигоҳ кунед чихел фасон. Мана каседа дар корай 650 сомон. Бо биёенай пеш хитон бинен духтаро. боварӣ дорум маъқултон мешавад. як бор дигар такрор мекунем. иҷа бозори Корвонай, тарафи Пажарка, панҷум дарвоза, дасти рост, магазини Апайомина. Магазини Апайомина гӯян нишон метиҳанд. ишами қахшручае. ина духтарако материалшам фасонай. ина хичам стилша бинен чихел аҷоибакай. 650 сомон туркии тоза. марҳамат хоҳишмандо. бо мадаи пеш хитон бинен. ина ё чанд сомон? Анай моделош боша 550 сомонай. нигоҳ кунен турецки тоза. Мана 550 сомони духтарако. кадомиш дар кор меша. фақат як скриншот карда равоншон кунен. шумо да доставка кунан. агар ки имконияти омадан надошта бошед. ана баъд нигоҳ кунен. ини хел двойко ҳастай. ина болопӯшо ҳаста? турецки болопӯшо. ҳамаи расветкош ҳастай. ира нигоҳ кунед духтарако. чихел хушрӯваи куртои джинс, аҷоибот фасон. марҳамат, ҳама намудош ҳастай. модел беҳад зиёд доранд. аз ҳисобе ки ҷо камтарай, ҳамаша бировардагӣ нестанд. шумо метавонед нависен, сурат мепартоян, интихоб кунен. ира бинен духтарои қафасон. бовар кунен аҷоиботай. ҳамаи расветкош ҳастай. нигоҳ кунен. ина қисми боло турецки тоза. ва чанд сум буд? ҳамун
ها یا 650 650 сомон турки духтарако марамат биён бо айпеш хутон бинен анай моделора бинен фасон инай бори дубая ичан смай یا 700 сом арзон 700 сомонай бо арзон мешавад духтарако мана се тарасветкай хушрӯ ҳаст бори дубай мана биёен бовар кунен кирта абая беҳад зурай борошон люксай духтарако ана ё чанд соман ини дуюм қатор 650 ина 650 сомон ами абаяҳошон болопӯшошон қариб ҳамаш 600-650 сомон бо арзон мешава бо айпеш биёен духтарако арзон мешава ина ино чанд соман ина ино او 300 сом бо арзон میشه 300 сомон خودش тоқа ё двойка и двойка ра бинен духтарако 300 сомон бо арзон мешава қа хушрӯа евростил фасон мана беҳад стилш хушрӯа айпеш бо биён хитон биненда духтаро боваридор махлутон мешава сабукакай материалаш тобистона ана бад сангчадору вишивкадор инаи варианта бинен ям 650 мана 650 сомон ҳамаш сангу вишивкадора тоза турецкияй ана боло дай конем сиёҳо чӣ хелеан вишивкадоро یا турецкий чандия нархошон 50 бо арзон 650 сомон нигоҳ кунен духтарако болопӯшои туркӣ анаи дубая бинен иққаи хушрӯая и чанд смай 650 сомон духтаро аз ин моделам метонен интихоб кунен ина биёен бозори корвон тарафи пажарка панҷум дарвоза якум магазин яди магазинои шишагӣ мешава дасти рост ира бинен духтаро чӣ хеле интихоб бисёрай ҳамаи чӣ доранд духтаро чӣ бори тошкент чӣ бори туркия ва чӣ бори дубай ҳамаш бо оригиналошана киртои ҷинса бинен духтаракои қафасонай ҳама намуд моделош ҳастай ина ҳам тугмадорош ҳам маҳкамакаш ина чӣ модели дар курайтона ёшам ам нархая 500 сомон 500 сомон метавонен интихоб кунен ёки нависен дар набор агар хушрӯ надида бошен духтарако нависен сурача мепартоян ба ҳазур интихоб кунен мана 500 сомон гадензия турки тоза болопӯшотон чанд смеян ина болопӯшои оригинал 250 сомон и оригиналошай нигоҳ кунен сангчоошам тозаяй хичам духча аҳамиятен чӣ хелеай 250 сомон бо арзон мешава и модело ана инаи расветкашам ҳастай бинен бори оригинал касе дар кор боша ҳатман пешам япа биёен духтарако айпеш бо борошона бинен иҷа нигоҳ кунен чӣ хеле болопӯш беҳад зиёдай мана моделои ҳама намудаш ҳастай чӣ ҷинс чӣ болопӯш ина инош чанд сомай ина ино ям 250 соман духтарако бинен чӣ хеле расветкои фасон дора хушрӯи качествения як бор биён бо хутон ай наздик тамошо кунен духтарако боварӣ дорум маҳбултон мешава мана ҳама намуд модело ҳастай баъд двойко ҳаста анаи двойкотон чандай большимерка на ина двойко 250 сомон большимерка гли ипек ира бинен духтарако иққа болопӯшои фасон астай металлик иёра ҳози ҳама кофтаистай анами нуқтаи савдода будай бо нигоҳ кунен чӣ хеле расветкои багати хушрӯш ҳастай 360 сомона бо айпеш биён хитон муомила кунен арзон мекардиян мана материалша бинен органзаяй беҳад сабукаки хушрӯай ира ҳам ҳози мепӯшен ҳам осени висения имсол баҳору тирамодам ба ҳазур мепӯшен бинен чӣ хеле хушрӯча 360 сомон бо арзон мешава баъд анаи куртои туркӣ доранд ино 260 сомон ана мана нигоҳ кунен чӣ хеле хушрӯ намудошон аҷоиботай духтаро марҳамат хоҳишмандо аз ино чанд та расветкай 260 сомонӣ ина каседа дар кора як скриншот кунен партоен шумода мефаҳмонанд нархоша бо маълумоти бештар метиҳанд